Не хона якмет 340 ба 6 баландиш 3. Не хона диюм 345 ба 580. Маналитош ҳамаш қуқан. Хона якм 6 ба 340 на фигурный потолок, стеновой поставка, ҳамаш шпаклевка кардаги. На стеновой поставкаш, фигурный потолокаш, шпаклевка кардаги, ҳама тайёр. Ана ин хонаи диюмаш, ин хеле ки ишани ина стеновой девол шпаклевка, стеновой поставка, ҳама шпаклевка кардаги. Ина тарафи деволишин дар треза, ина фигурный потолок, ҳама дидем ки чӣ хел буд, ина чӣ хел шуд. Акаи хонадор бародарам ина дар медурои бародари азиз тамошо ки фақат. Ина потолок та нигоҳ ки братан, освещение, шланг, плафон, люстр ҳама 100% кор на турбои парда, саб сафеди шестигранники, ғавсои бақувват, витишкат ина откосои краскаи, краскаи откосо, уголоко, хона обой, стеновой поставка, плафонош гирён, ҳамаш чотки ясна. Хоб ина деволна обоиш ина. Ҳар он чизе ки варианти вибр дошти, ина хонада ина адо шуд бародари азиз. Ина ламинати полни задем, тамом кардагем. Қоидавия ина братан, на плинсо. Хонат не хонат 0 дар 0. Метавони ки братан полни не хоната қабул кунӣ. Насиб куна, баракат биёи хонадор. Ина бародари азиз, акаи хонадор, хонаи дигарит. Ина фигурный потолок, полни тайёр, ина ҳама 0 дар 0. Ина турбои парда, люстр, плафон, освещение ҳама. Ина стеновой поставка, полни 0 дар 0 тайёр. Ана ки обой, танаи девол ина полни ҳама қоидави ина. Бародари азиз, хафакои сиёҳ, шероздор, ламинат, ина паркет полни қоидави, ҳама чотки ясна. Ана бародари азиз, ина метавонӣ ки ин хона тани қабул кунӣ, ҳама 100% кор мекуна, ҳама ништияга. Ина насибит куна бародари азиз, аллои меҳрубон, саломат бошед. Дар рӯзои хирсандӣ, дар ҳама рӯзот на истифода баш братан.